Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Пеш аз оғози навор, миннатдории худро ба ҳар яке шумо барои дастгирӯятон мерасонем дӯстон, ки шумо наворҳои моро тамошо карда лайку комментария мегузорен. Ташаккур. Ба ҳамаи шумо рӯзи пурбаракат орзу мандем ва бигзор ки орзуҳои неки шумо амалӣ гардад. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва бо иҷозати шумо наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акаи Ғулом ва Акаи Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортни буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. Чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня оиди реванш бо чемпиони ҳозира Алекс Перейра фикрҳои худро баён кард. Умедворам ки Перейра чемпион мемонад ва мо бо ӯ боз як муҳорибаи дигар мегузаронем. Бовар кунед, ман ин чизро мехоҳам. Ман медонам ки ӯро шикаст дода метонам ва ҳамаи шумо дидем ки ман ӯро қариб буд ки ба нокаут равон кунам. Ман гуфтанӣ нестам ки вақте ӯ баландӣ кард, ӯ барои ин муҳориба нақшаи хуб дошт ва зарбаҳои пойҳои ӯ зарари хуб расонданд. Ӯ ҷангвари хуб аст ва шояд ки гап дар он аст ки ман сахт ба худ боварӣ доштам. Аммо ба ҳар ҳол ман боварӣ дорам ки аз ӯ дида ҷангвари сахттарам, гуфтааст Адесаня. Дӯстон, агар мо таҷрибаро ба назар гирем, пас бале, дар ҳақиқат Адесаня дар таҷриба бартарӣ дорад ва дар вақти муҳориба мо ин чизро дидем. Аммо чӣ хеле ки мегӯянд ғолибонро танқид намекунанд ва Перейра ғалабаи арзанда ба даст овард. Ана оиди худи Адесаня бошад, пас ӯро шаби гузашта дар фурудгоҳи Ню-Йорк барои бо худ доштани кастет дастгир карданд, лекин чанд дақиқа пеш хабар баромад ки ӯро сар доданд. Адесаня қасам хӯрда фаҳмондааст ки ин кастетро ба ӯ мухлисаш баъди турнири UFC 281 тӯҳфа кардааст. Пулисҳо ҳамаи ин гуна ашёҳои Адесаняро аз дасташ гирифтанд ва баъдан ӯро озод карданд. Шаби гузашта дар Чикаго аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнири Bellator 288 баргузор гардид. Дар ин турнир ду муҳорибаи унвонӣ баргузор мегардад. Якум муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Патрики Питбул Феррейра ва амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов довталаб барои камарбанд Усман Нурмагомедов хоҳад шуд. Адуюм муҳорибаи унвонӣ боша муҳориба дар вазни ним вазнин байни чемпион Вадим Немков ва довталаб Кори Андерсон хоҳад шуд. Турнири Bellator 288 аллакай шаби 18 ба 19 ноябр аз соати 1 ба вақти Москва ва 3 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Худи Усман Нурмагомедов дар поёни ин навор навишт ки чемпионро эҳтиром мекунад, аммо ба наздикӣ ин камарбандро ба Догистон мебаранд. Дӯстон, ба фикри шумо Усман Нурмагомедов чемпиони нави Bellator шуда метавонад ё ин ки Питбул ӯро манъ мекунад? Метавонед фикротонро нависен. шаби гузашта саҳифаи расмии UFC ва UFC Fight Pass беҳтарин баромадҳои проспектҳои моҳи октябри Fight Pass-ро нашр карданд ва дар ин рӯйхат навори нокаути варзигари тоҷик чемпиони LFA Муин Ғафуров низ ҷой гирифтааст. Онҳо навори нокаути Муинро дар муҳорибаи унвониаш нашр карданд. Ахуди Ғафуров боша ин наворро шарҳ дода дар поёни ин навор навишт ки UFC ба наздикӣ вомехӯрем. Хотиррасон мекунем ки айни замон Муин Ғафуров чемпиони яке аз ташкилотҳои машҳури амрикои LFA дар вазни 61 килограмм аст ва ӯ ҳамаи имконият барои бо UFC шартнома бастанро дорад ва умедвор мешавем ки Муин ва дастааш аз пушти ин кор машғуланд. Ва боз дӯстон, бинем ки ин нокаути Муин Ғафуровро саҳифаи расмии UFC нашр кардааст ва ин маънои онро дорад ки онҳо ба варзигари мо таваҷҷӯҳ карданд. Ин нокаут аллакай дуюм нокаути Муин Ғафуров дар ташкилоти LFA шуд ва акнун умедвор мешавем ки сеюм нокаути худро Муин Ғафуров дар ташкилоти UFC нишон медиҳад. Дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидотатонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошен.